дар ҳафти вохӯрӣ масоили ҳамкории тоҷикистон ва иттиҳоди аврупо мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомали Рахмон аз рушду нумӯи муносибатҳои ҳамкорӣ изҳори қаноатмандӣ карда таъкид доштанд, ки иттиҳоди аврупо дар арсаи байналмилалӣ шарики муҳими кишвари мо мебошад. ҷонибҳо зимни мулоқот масъалаҳои таҳкими ҳамкорӣ дар бахшҳои ояндадори иқтисод, тиҷорат, татбиқи амалии лоиҳаҳои судманд дар соҳаҳои мухталифи гуманитариву фарҳангӣ, бахусус маориф, тандурустӣ ва рушди маҳалро муҳокима карданд. Дар зимн таъкид гардид, ки инкишофи ҳамаҷонибаи ҳамкориҳои иқтисодӣ яке аз ҷанбаҳои муҳими муносибатҳои Тоҷикистон ва иттиҳоди Аврупоро ташкил медиҳад. Вобаста ба ин ҷонибҳо аз сатҳу муҳтавои ҳамкориҳо дар соҳаҳои энергетика, аз ҷумла татбиқи лоиҳаи кассаҳазор ва ташаккули иқтисоди сабз изҳори қаноатмандӣ намуда, зарурати тавсияи минбаъдаи онҳоро ба таври хоса қайд намуданд. Таъкид гардид, ки барои таҳкими ҳарчи бештари робитаҳо, амалисозии санадҳои қабулшуда, аз ҷумла татбиқи созишномаи ҳамкорӣ ва шарикӣ миёни Тоҷикистон ва иттиҳоди Аврупо ва пайвастани Тоҷикистон ба низоми имтиёзҳои гумрукӣ дар содироту моли маҳсулот ба Аврупо зарур аст. Дар мулоқот ҳамчунин дар бораи ҳамкории ҷонибҳо дар самти аз байн бурдани пандемияи коронавирус, масоили истифодаи пурсамари захираҳои об, тағйирёбии иқлим, рафъи оқибатҳои он ва ҳифзи пиряхҳо табодули андеша сурат гирифт. Зимни баррасии масъалаҳои мазкур пешвои миллат аз номи ҳукумат ва мардуми Тоҷикистон ба ҷониби иттиҳоди Аврупо барои ба Тоҷикистон расонидани кӯмак дар рафти оқибатҳои иқтисодиву иҷтимоии паҳншавии вируси COVID-19 ва тақвияти соҳаи тандурустӣ ба маблағи беш аз 112 миллион евро изҳори миннатдории амиқ намуданд. Сарвари давлати мо инчунин ба иттиҳоди Аврупо ва кишварҳои аъзо барои дастгирии ташаббусҳои глобалии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои об ва рафъи оқибатҳои тағйирёбии иқлим, ки ба яке аз мушкилоти ҷиддии замони муосир мубаддал гаштааст, изҳори сипос намуданд. Дар робита ба ин роҳбари давлати мо изҳор доштанд, ки Тоҷикистон 98% нерӯи барқро дар иншооти гидроэнергетикӣ, яъне аз манбаъҳои таҷдидшаванда аз лиҳози экологӣ тоза истеҳсол карда, аз рӯи ин нишондиҳанда дар ҷаҳон ҷои шашум ва аз рӯи партовҳои газҳои гулхонаӣ ҷои 135-ро ишғол менамояд. ҷаноби Ҷозеф Боррел дар навбати худ нақши боризи ҷониби Тоҷикистонро дар ҳаллу фасли масъалаҳои вобаста ба об ва рафъи оқибатҳои тағйирёбии иқлим баланд арзёбӣ карданд. Инчунин ӯ иброз дошт, ки ҷониби иттиҳоди Аврупо барои таҳкими равобити минтақавӣ миннатдор аст ва ин масоил меҳвари гуфтушунидҳоро дар ҷаласаи қарибулвуқӯи вазирони корҳои хориҷӣ G5+1 дар шаҳри Душанбе ташкил хоҳанд дод. ҷонибҳо зимни баррасии масоили амнiyatӣ ба таҳкими амнiyату собот дар кишвари мо, тамоми минтақаи Осиёи марказӣ ва Афғонистон таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. Талошҳои судманди муштараки ҷонибҳо дар ин арса, бахусус таҳкими ҳифзи сарҳади Тоҷикистону Афғонистон тавассути татбиқи барномаҳои Бомка ва Кадаб таъкид гардид. Дар фарҷоми суҳбат изҳори боварӣ карда шуд, ки ҳамкориҳои гуногун ҷанбаи кишвари мо бо иттиҳоди Аврупо дар оянда низ пайгирона густариш хоҳанд ёбт. имруз дар шаҳри Брюссел, пойтахти подшоҳии Белгия, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Рахмон бо подшоҳи Белгия аълоҳазрат Филипп мулоқот карданд. дар мулоқот масъалаҳои густариши ҳамкории неки дуҷонибаи судманд бо Белгия ва робитаҳои бисёрҷониба доираи иттиҳоди Аврупо баррасӣ гардид. сарвари давлат муҳтарам Эмомали Рахмон нахуст аз пазироии дӯстона ва меҳмоннавозии гарму самимии ҷониби Белгия изҳори сипос карданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомали Рахмон бо таъссуроти нек аз сафарҳои қаблӣ ба подшоҳии Белгия, бахусус аввалин мулоқот бо аълоҳазрат подшоҳ Алберт II таъкид намуданд, ки подшоҳии Белгия яке аз мамлакатҳои калидии қитъаи Аврупо, кишвари дӯст ва шарики боэътимоди Тоҷикистон
дар Европа мебошад. дар мавриди рушду тавсияи минбаъдаи ҳамкориҳои дуҷониба, соҳаҳои энергетика, бахшҳои мухталифи саноат ва ҷалби технологияҳои муосир ба иқтисоди Тоҷикистон аз ҷумлаи самтҳои ояндадори шарикии ду кишвар номбар карда шуд. ҷонибҳо зимни мулоқот масъалаҳои робитаҳои кишварҳоро дар сатҳи минтақавӣ муҳокима карданд. бо пуштибонӣ аз иқдомҳои якдигар дар ҳалли масоили глобалии сайёра таъкид гардид ки Тоҷикистон номзадии Белгияро барои ишғол кардани мақоми узви ғайридоимӣ дар шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид барои солҳои 2019-2020 ва подшоҳии Белгия дар навбати худ ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистонро дар масоили глобалии об ва иқлим ҷонибдорӣ намуд. аз қабули барнома ва лоиҳаҳои Иттиҳоди Европа барои Тоҷикистону Афғонистон ва Осиёи Марказӣ изҳори қаноатмандӣ карда шуд. зимни баррасии масъалаҳои амнияти ҷонибҳо оид ба таъмини амнияти кишварҳои Осиёи Марказӣ ва истиқрори сулҳусубот дар Афғонистон ва эҷоди шароити мусоид барои рушди осоиштаи он табодул афкор намуданд. таъкид гардид ки амнияти кишварҳои Осиёи Марказӣ бо таъмини сулҳусубот дар Афғонистон иртиботи бевосита дорад. зикр гардид ки Тоҷикистон ҷонибдори ҳарчи зудтар барқарор гардидани сулҳу оромӣ дар ин кишвари ҳамсояи наздиктарини дӯст, ҳамзабон ва ҳамфарҳанг мебошад ва Созмони Милали Муттаҳид бояд дар пешбурди ин раванд нақши калидӣ дошта бошад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомали Рахмон бори дигар аз мавқеи устувории Тоҷикистон ҷиҳати ташкили ҳукумати фарогир дар Афғонистон ёдовар шуда, ҷонибҳо роҳҳои муассири истиқрори сулҳусубот дар ин кишварро баррасӣ намуданд. дар ин зим ҷонибҳо ҷиҳати ҳалли мушкилоти Афғонистон муборизаи муштарак бо таҳдиду хатарҳои муосир аз қабили терроризм, экстремизм, гардиши ғайриқонунӣ маводи мухаддир, киберҷиноятҳо ва дигар зуҳуроти хатарбори ҷинояткории муташаккили фаромилӣ изҳори омодагӣ намуданд. дар анҷоми мулоқот президенти мамлакат муҳтарам Эмомали Рахмон аз подшоҳи Белгия аълоҳазрат Филипп барои боздиди расмӣ аз Тоҷикистон даъват ба амал оварданд. имрӯз дар шаҳри Брюссел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Рахмон бо намояндаи махсуси Иттиҳоди Европа оид ба Осиёи Марказӣ хонум Тери Ҳакала мулоқот карданд. дар рафти мулоқот масоили ҳамкорӣ дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ баррасӣ гардид. президенти мамлакат муҳтарам Эмомали Рахмон аз имкони дидору мулоқот изҳори сипос карда, хонум Тери Ҳакаларо барои таъин шуданаш ба вазифаи намояндаи махсуси Иттиҳоди Европа оид ба Осиёи Марказӣ табрик гуфтанд. ҷонибҳо таҳкими ҳамкорӣ дар самти мубориза бо таҳдидҳо ва хатарҳоро дар сархати аввали робитаҳои дуҷониба гузоштанд. аз ҳамкории пурсамар дар самтҳои калидии сиёсати байналмилалӣ, минтақавӣ, муколамаи мунтазами сиёсӣ дар сатҳи олӣ ва ҳамкорӣ дар бахши таъмини амният изҳори қаноатмандӣ карда шуд. ҷонибҳо дар ҷанбаи сиёсӣ аз ҳамкорӣ бо муваффақияти сохторҳои байни Тоҷикистон ва Иттиҳоди Аврупо ёдовар шуданд. таъкид шуд ки робитаҳо дар доираи муколамаи сатҳи олӣ оид ба масъалаҳои сиёсат ва амният, инчунин вохӯрии қарибулвуқӯи вазирони корҳои хориҷии Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди давлатҳои Аврупо дар Душанбе метавонад ба таҳкими ҳамкории ҷонибҳо такони нав бахшад. дар ҷараёни мулоқот ҳамчунин масъалаҳои рушду густариши робитаҳои гуногун ҷанбаи Тоҷикистон бо кишварҳои аъзои Иттиҳоди Аврупо баррасӣ карда шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомали Раҳмон иброз доштанд ки Тоҷикистон барои ҳамкории зич бо кишварҳои Иттиҳоди Аврупо дар соҳаи тиҷорат ва истеҳсолоти саноатӣ, иқтисоди рақамӣ ва инноватсия, таъмини амнияти озуқаворӣ ва энергетика омода аст. кумитаи ҳамкорӣ ва зеркумита оид ба ҳамкорӣ майдони мусоид барои баррасии масоили ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ номида шуд. зикр гардид ки Тоҷикистон бо дар назардошти решаҳои умумӣ ва робитаҳои таърихан муқарраршудаи халқҳои Осиёи Марказӣ ба рушди минбаъдаи ҳамкорӣ дар дохили минтақа афзалият медиҳад. зимни мулоқот ба татбиқи барномаҳо дар доираи ҳамкории васеъи минтақавӣ аз ҷумла дар соҳаҳои сиёсӣ, тиҷоратӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва гуманитарӣ
инчунин ба рушди робитаҳо дар соҳаи амният изҳори ҳавасмандӣ карда шуд. ҷонибҳо зимни баррасии масоили амниятӣ ба таҳкими амнияту собот дар кишвари мо тамоми қаламрави Осиёи марказӣ ва Афғонистон пурзур кардани иқтидори мудофиавӣ дар сарҳади Тоҷикистону Афғонистон ба хотири таъмини амният дар минтақа таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. намояндаи махсуси Иттиҳоди Европа оид ба Осиёи марказӣ хонум Тери Ҳаккала нақши боризи ҷониби Тоҷикистонро дар ҳаллу фасли масъалаҳои вобаста ба об ва рафъи оқибатҳои тағйирёбии иқлим ва ташаккули иқтисоди сабз баланд арзёбӣ карда, барои минбаъд низ дастгирӣ намудани ташаббусҳои байналмилалии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори омодагӣ намуданд. имруз дар шаҳри брюссели подшоҳии Белгия асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Рахмон бо дабири кулли созмони ҷаҳонии гумрук кунио Микурея мулоқот карданд. дар ҷараёни мулоқот ҳолати кунунӣ ва дурнамои шарикии Тоҷикистон бо созмони ҷаҳонии гумрук мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомали Рахмон аз сатҳи робитаҳо изҳори қаноатмандӣ карда таъкид намуданд, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ислоҳотро дар ҳама бахшҳои тиҷорату иқтисод амалӣ гардонида истодааст ва дар ин раванд ба такмили бомароми фаъолияти гумрукӣ низ таваҷҷӯҳи пайваста зоҳир мегардад. изҳори итминон карда шуд, ки натиҷаи ин вохӯрӣ қадами наве дар роҳи таҳкиму тавсеяи робитаҳои самарабахши дуҷониба хоҳад шуд. ҷонибҳо зимни мулоқот масъалаҳои мукаммалгардонии маъмурияти гумрук, низоми иттилоотии автоматикунонидашудаи он бо технологияҳои муосир, таҷдиди зерсохтори гумрук ва рушди иқтидори захираҳои инсониро дар соҳаи фаъолияти гумрукӣ муҳокима карданд. дар ин зимн фаъол кардани ҳамкории судманд бо созмони ҷаҳонии гумрук барои баланд бардоштани иқтидори касбии кормандони ниҳоди гумрукии Тоҷикистон зарур шумурда шуд. дар мулоқот амалисозии санадҳои қабулшуда дар доираи созмон аз ҷумла конвенсияи байналмилалӣ оид ба содагардонӣ ва ҳамоҳангсозии расмиёти гумрукӣ Киото соли 1973, созишнома оид ба содагардонии расмиёти савдо соли 2013 ва мутобиқ намудани кодекси гумрукии ҷумҳурии Тоҷикистон ба талаботи конвенсия ва созишномаи зикршуда баррасӣ карда шуд. қайд гардид, ки Тоҷикистон соли 2018 меъёрҳои боҷҳои гумрукии воридотӣ мутобиқ ба стандартҳои созмони ҷаҳонии савдоро қабул намуд. имтиёзҳои гумрукиву андозӣ ва дастгирии истеҳсолкунандагони молҳои ватанӣ ба рушди устувори иқтисодиёти миллӣ мусоидат менамояд. онҳо инчунин ба афзун гардидани ҳаҷми истеҳсоли молҳои ватанӣ ва беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ замина гузоштанд. зимни вохӯрӣ масъалаҳои такмили қонунгузорӣ дар арсаи тиҷорату иқтисод ва амалисозии сиёсати давлатии дастгирии содирот низ муҳокима гардид. изҳори итминон карда шуд, ки гузариши пурра ба стандартҳои байналмилалие, ки аз ҷониби созмони ҷаҳонии гумрук таҳия ва пешниҳод мешаванд, ба зиёд гардидани гардиши тиҷорат ва қисми воридотии буҷаи давлат, инчунин рушди муносибатҳои иқтисодӣ бо кишварҳои ҳамҷавор ва минтақа саҳми арзанда хоҳад гузошт.